дӯстон, маро аз кӯдакиам як суол ҳамеша дар ташвиш мегузорад. Масалан, дар варзиш нишони олӣ ин рақами 1 аст, вале дар мактаб рақами 5. дар варзиш ку маълум расидан аввалиншуда ба қуллаи муваффақият. дар мактаб чӣ? ин гуна баҳогузорӣ аз куҷо пайдо шуд? чаро ки баробари ба забон овардани рақами 1 фоҷиа, таҳшат, тамом. куҷост маъно ва мантиқ ин лаҳзаҳо? агар шуморо низ чунин суолҳо дар ташвиш мегузоранд, пас барномаи ҳушмандро аз телевизиони Сафина тамошо кунед. дӯстон, салом. ҳамон тавре ки шумо пай бурдед, мо инҷо мантиқ меҷӯем, вале танҳо не. ин барнома бо сарояндагон ва варзишгарон. инак истиқбол мегирем мантиқҷӯёни дастаи аввал Баҳодури Ғафурзод ва Шаҳзоди Даврон. марҳамат. хуш омадед ба барномаи мо. баробари оне ки ман номи шуморо ба забон овардам, нагуфтам ки чӣ кора ҳастед, чӣ касбу кор доред, чаро ки аллакай аз номатон тамошобинон пай мебаранд ки сароянда ҳастед. ва саволи нахустин ҳамин ки ба ҳама мо ин суолро медиҳем, табатон чӣ гуна аст? беҳтарин. ин хело муҳим аст, барои он ки то охири барнома мо таби шуморо мебинем ки баъд чӣ гуна мешавад. ба чӣ коро банд ҳастед? паи эҷод ҳастем. эҷодиёт албатта. на паи сугудҳои нав, тайёркунии сугудҳои нав ҳастем. ҳар як санъаткор фикр мекунам ки ҳамеша паи ҷустуҷӯи навгонӣ аст. мо низ ҳамроҳи дӯсти азизам Баҳодурҷон ҳамеша кӯшиш мекунем ки як суруд, як таронаи нави баҳри мухлисои азиз пешкаш карда бошем. бале. ва ҳар куҷо ки шуморо даъват мекунанд дар маҳфилҳо, ман фикр мекунам ки барои сурудхонӣ даъват мекунанд. албатта. ва ин маротибаи нахустин аст ки шумо имтиҳон месупоред, медонед? аз овони давраи донишҷӯӣ бале, ин якум бор аст. баъд аз чанд сол шуд тақрибан? соли 2002 хатм карда будем, 14 сол. вале шумо дар назди омӯзгорон имтиҳон намесупоред, дар назди мухлисонатон имтиҳон месупоред ва шуморо ҳамин лаҳзаҳо мухлисон дар дигар фазо мебинанд, дар фазои суруду мусиқӣ не, дар фазои маъно ва мантиқ. кӯшиш мекунем. бошад, кӯшиш мекунем. ва ҳамин лаҳзаҳо дар рӯ ба рӯи шумо рақибон менишинанд. мехоҳед ки кӣ бошанд? новобаста ба он ки мо аллакай интихоб кардем ки онҳо кӣ ҳастанд. мехоҳед кӣ бошанд? мехоҳем ки кадоме бошанд бо мо дӯст бошанд ва мо ғолиб бароем. орзу дерина ба ҳамин аст ки ғолиб бароем. ва мехоҳед ки аз шумо пурзуртар набошанд? не хат худо қуввати оеда. инам вақт нишон медиҳад. хуб, ҷуфти дигари барномаи мо Хуршед Толибов ва Судоба Раҷабова. марҳамат. салом алейкум. Хуршед, Судоба, хуш омадед ба барномаи мо. мо аллакай медонем ки Хуршед варзишгар ҳастанд ва Судоба дӯст ҳастанд. ҳам дӯстам аст, ҳам шогирдам. табатон чӣ гуна аст? табамон хуш аст. ва фикрам Хуршед маротибаи нахустин аст ки ба майдони рақобат, ба ҷанги танбатан намебароед, бо ҷанги фикрӣ мебароед. бале. шумо омода ҳастед бо ҳамин рақибон мубориза бурдан? омода ҳастем, ҳаракат мекунем. хело ҳам омода ҳастем. аз ҳамин гуна ҷисмашон натарсед, чунки бо фикр феълан рақобат мекунанд. ва қабл аз оне ки ман шартҳои барномаро барои шумо пешниҳод мекунам, шумо биёед ба дастаҳоятон ном мегузоред ки осон шавад ба шумо муроҷиат кардан. чӣ ном мегузоред? номи дастаи мо паланг мебошад. паланг барои чӣ? барои он ки соли ман ҳам паланг аст ва соли Судоба ҳам паланг аст. хело ҳам хуб. Баҳодур ва Даврон фақат нагӯед ки шер мемонед. мо шер гуфтанем. мо фикр кардем шер, мо шер мемонем. ино паланг мемонанд, мо шер. мо умед дорем ки бо бародар ва хонуми зебо дар оянда бо машқ кунем, тамрин кунем ва шогирдҳои ин кас бошем дар соҳаи варзиш. бале. мо шуморо ба ҳолати ногувор намегузорем. хело ҳам хуб. аллакай дӯстӣ оғоз шуда истодааст, вале дар ҷарони барнома ман мебинам ки ин дӯстӣ то куҷо идома мекунад ва ҳар як мубориза ва ҳар як озмуне ки ҳаст албатта туҳфа дораду. мо фикр кардем ки чӣ гуна туҳфа барои дастаҳо харем ки ба таби дилатон бошад. бинобар ҳамин фикр кардем ба хулоса омадем ки бигзор ихтиёр дар дасти худи шумо бошад.
дар сурате ки шумо ғолиб омадед чӣ гуна тӯҳфа мехоҳед? ҳамчунин ки мо варзишгар ҳастем ба варзиш машғул ҳастем ва ҳама вақт фикрамон дар хӯрдан аст. Мо гуфтем шахсе ки ғолиб мебарояд як тӯҳфа питса. Питса бошад. Хеле ҳам хуб. Шумо чӣ мехоҳед? мо ба як хулоса омадаем, ба мо синтезатор лозим аст. Ташаккури зиёд иштирокчиёни азиз, ташаккур ки ин дафъа фикри моро кардед. Чаро ки ҳар дафъае ки дар барномаи мо иштирок мекунанд як чиз мехоҳанд. ё хонаи истиқоматӣ ё автомобил, ё хонаи истиқоматӣ ё ташаккур барои шумо. Ва инак ду дастае ки ҳастанд, якеш барои питса мубориза мебарад ва дигараш барои синтезат. хуб, барои шумо шартҳои озмунро пешниҳод мекунам. ҳамон тавре ки шумо аз барномаҳои қаблӣ агар дониста бошед, шартҳои озмуни мо, барномаи мо иборат аст аз рӯи аксҳо. Ҳар як маъно ва мантиқе ки шумо меҷӯед аз рӯи акс меҷӯед. Масалан, шарти аввал чунин аст: барои шумо се акси тамоман гуногун, табиат, одамон, таърихи рӯз гуногун аст, ашёҳо гуногун аст, вале як маъно онҳоро ба ҳамдигар пайваст мекунад. Ва шумо бояд ёбед ки ин маъно чӣ аст ва воқеан ҳам дар ин се акс кадом як маъно ниҳон аст. шумо омода ҳастед гурӯҳи шер ва паланг? Бале, омода ҳастем. хуб, ин тавр бошад таваҷҷӯҳ мекунем ба экран. Аз гурӯҳи кӣ шурӯъ мекунем? аз гурӯҳи шер. хело ҳам хуб, як қоидаи дигари барномаи мо. ҳар як суоле ки пешниҳод мешавад, шумо бояд аз рӯи навбат посух гӯед. раваду масалан гурӯҳи паланг бошад ва шумо луқма партоӣ кунед, ин маънои онро дорад ки шумо кӯмак карда истодаед ба рақибонатон. Ба ҳамин гуна шумо низ. яъне ки посухҳои шумо ба инобат гирифта намешавад, новбаста ба он ки посух дуруст аст ва ё нодуруст аст. фаҳмо? рафтем. аз гурӯҳи шер. хуб, дар аксҳо чиро мебинед? дар аксҳо пахта, пахтаи сафед, пахта, роҳ ва фикр мекунам қасри сафед. қасри сафед. бале, қасри сафед дар Вашингтон. бале. пахтаи сафед, пахта сафедӣ. хуб, Хоб. қасри сафед. қасри сафед. ҳар сеш дар маҷмӯъ роҳи сафед, маънаи роҳи сафедро дорад. ба фикрам агар Сафедӣ, сафедӣ, чунки роҳ ҳам хати сафед дорад, пахта ҳам сафед аст ва қаср ҳам сафед аст. ҳар як кас вақти дар роҳ меброӣ орзу мекунад роҳи сафед. барои шумо бародари азизам ки наздиктар аст. бале, рахне роҳи сафед. роҳи сафед. бале. як қарсак занед. алака шумо аз куҷо фаҳмидед ки манамин сафедӣ маънояш аст? И аввалшам хушрӯ сафед. вақте ки мебинӣ пахтаи вақте сафед. мебинӣ пахтаи сафед яъне тиллои сафед мегӯянд дар мо. бале, бале, тиллои сафед мегӯянд. қасри сафед ҳам як сафедӣ аст ва роҳро мебинӣ. албатта роҳи сафед. дуруст аст, дуруст орзу аст. мекунӣ роҳи сафед. табрик мекунем. ин дуруст аст. акси дигар, гурӯҳи паланг. хуб, чӣ аст? дар аксҳо чӣ ҳастанд? ин вай аст, самакат мегуфтанд. аз куҷо ин фикр? чӣ гуна? барои он ки Шумо дар чӣ вақти хуб, вақте ки хурдсо будем бозӣ мекардем, аз ҳамин хел асбобҳо мо сечарха вай мекардем, месохтем ва бозӣ мекардем. аробачаи сечарха воқеан ҳам ман ҳангоме ки ҳамин суолро тартиб медодам, ман беихтиёр медонистам ки писарон медонанд аллакай бо ин бозӣ мекарданд. дуруст аст? ин дуруст аст? акси дигар. чӣ аст дар аксҳо? дар аксҳо моҳӣ, харчанд, харчанд хуб, ва тарозу. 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 чӣ метавонад бошад? моҳӣ ва харчанг дар даруни ин ман ҳарф занам. хуб, моҳиро
و خرچنگ رو ما تنها در طالع‌نما می‌بینیم فکر рамзои толенома аст. طالع‌نما نیست ва тарозу ба толенома чӣ наздикӣ дорад? тарозу чӣ наздикӣ дорад тарозу ба толенома? дар сурате ки масалан моҳӣ ва харчанг дар толенома در طالع‌نما است ва чӣ маъне дорад тарозу? ман намедонам чӣ маъне дорад. дар ҳоле ки шумо посух гуфта истодаед чӣ наздикӣ дорад ба масалан моҳӣ ва харчанг? طالع‌نما тарозу نه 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 вазн шумо ёрдан накунед. не посухи гуфтед дуруст аст. дуруст аст? бале ин қадар мубоварона дар ҳар сурат ман қабул мекунам чаро ки нишони тарозу ҳам дар толенома ҳаст. Надонистед чигуна? виси меган на тарозу. бале чигуна посух гуфтед надонистед вале дуруст баромад. саломат бош. акси дигарро мебинем. чӣ аст? статуяки ҳар як шаҳр даста ку дар ҳар як шаҳр масалан дар худамон исмоили сомонӣ Хуб. дар он шаҳри дигар ва ҳайкали дигар мебинем дар лондон масалан мости ҳамин бузургӣ ки бузургиги ҳаст. аст ки бо ҳамин бале нишони нишони- ҳар як давлат ҳар як давлат боз ҳам зиёдтар бештар номдор мешавад ман фикр мекунам ки ҳамин аст ҳар як нишони рамзии ҳар як Да, кишвар ҳар як аст. кишвар аст як харсак занед. қабул кардед ин дуруст аст? ҳар маротиба қарсак задед ин нодуруст аст? ман шӯхӣ кардам. нодуруст аст ин? дуруст аст? хуб чӣ аст ба андешаи шумо? вале аз як ҷиҳат мантиқӣ буд. хуб чӣ аст дар аксҳо дар маҷмӯъ? киро мебинед? чиро мебинед? куҷоро мебинед? дар маҷмӯъ пеш аз ҳама ҳайкали исмоили сомонӣ бале ва ҷорҷ вашингтон. бале ба андешаи шумо чӣ метавонад ҳамин се аксро ба ҳамдигар мо бипайванд? метавонем ҷавоб дадем дигар албатта пас аз Лаз. ин даста метавонед. пул чӣ пул? пул пул мана пул бале. Не, дидем пул. хуб бо чиро дидед? ана расми ҷорҷ вашингтон ҳам дар пул аст ва хуб исмоили сомонӣ ҳам дар дар пул пул аст. аст. офарин офарин бале. шумо ёфта будед ё чӣ фикр доштед? не ман будам фикрям агар фикратон наздиктар ба мантиқ наздиктар бошад ман андешаи шуморо мешунавам. чиро дар назар? фикри манам ҳамин пул буд вале посухро аллакай додан. хуб тамошобинони азиз иштирокчиёни гиромӣ ҳамон тавре ки шумо пай бурдед аз натиҷаи шарти аввале ки пешниҳод шуд бо посух додани каме суолҳои бештар гурӯҳи шер ҳисобро кушодан ва 1-0 табрик мекунем шуморо. дар овони мактабхонӣ аз фанни риёзӣ математика чӣ гуна будед? чӣ гуна баҳо мегирифтед? фаъол будем фаъол будед? не шумо чӣ? мо ҳам фаъол будем не ки мо бисёртар дарси адабиёт ва забони тоҷикӣ. бинобар ҳамин ҳам дар шарти аввал ғолиб омадед. чаро ман ин суолро додам барои шумо ки шарти дуввуми мо ном дорад формула. дар ин шарт ба ивази рақамҳое ки дар формулаҳо гузошта мешавад мо акс гузоштем, формулаи нав ихтироъ кардем. пешниҳод ба олимони соҳаи риёзӣ ва шумо бояд ёбед ки бо ҷамъ кардани ин аксҳо чӣ метавонад ҳосил шавад. метавонед ҳеҷ ҷоҳои ин калимаҳоро ба ҳамдигар пайваст кунед ва ё характеру хусусияташонро. хулас ки шарт фаҳмо аст? фаҳмо рафтем. аз гурӯҳи паланг оғоз мекунем. акси аввал зебра ва акси дуввум ҳуштак аст ва чӣ метавонад ҳосил шавад? зебра вақте ки овоз мебарорад дод мезанад овозаш ба ҳуштак монандӣ дорад хуб агар ин ду аксро ба ҳам дигар пайваст овози ҳуштак мебарорад садои ҳуштак. аз назари шумо садои ҳуштакро мо чӣ гуна метавонем тасвир кунем? старт старт бале вақт дар мусобиқот оғози ҳамон шурӯи рақобат аст. Бале, шурӯи шурӯи рақобат ман ин посухи шуморо қабул медорам вале ҳамчун дуруст не ҳамчун нодуруст. ин посухи шумо мантиқӣ нест. чӣ қадар хурсанд шудед? чаро хурсанд шудед? чаро хурсанд шудед? навбат ба мо гузашт. хуб чӣ метавонад бипайвандад? масалан зебра
хуб хуштак метавонад хуштаки довар бошад. хуштаки довар бошад. Чунки дар воқеъ киҳо истифода мебаранд доварон дар бозӣ масалан фикр мекунам ки дар бозии хоккей. дар бозии хоккей бале аз назари шумо ин дар бозии хоккей ки аст довар аст. доварон. биёед мебинем кани довар дар воқеъ мебарояд ё намебарояд. либосои довар либосои довар беҳтарин. либосаш воқеан ҳам монанд аст. ва акси дигар чӣ метавонад ҳосил шавад? ман як гап намесонам. футболисто астку кадом футболбозан? вай чӣ дорам Саросманаша сакаминоша дубой додем. 30 сония вақт доред. Агар шумо дар 30 сония посух нагӯед ман меравам. криштиану роналдо ку хуб криштиану роналдо чӣ? манчестер Юнайтед. криштиану роналдо командаш вайш Барселона гу ҷонот халос мешавад. барселона барселона аст. дар барселона бозӣ мекунад варзишкор. Не, Кубки королевский вай Кристиан Роналдо, Реал Клуби? Мадрид. клуби клуби шоҳона аст. бале клуби реал мадрид аз он ки нишонаи ҳамон бозигари асосии даста криштиану роналдо аст ҳарчанд ки наздик набуд вале гуфтед ки он аст бинобар ин ман қабул медорам ин воқеан ҳам клуби шоҳонаи реал мадрид аст. маълум ки футбол кам тамошо мекардеда. хуб акси дигар хуб камон. бале ин ҳамон тире аст ки варзишгарон дар ин биатлон тараф ист. тир ҳаст. хуб маънои тиру камонро дорад. маънои тиру камон Тиру камон. маънои ҳафт ранги ҳаст. ҳафт ранги ҳаст. бале шумо мехоҳед ман дуруст гӯям ё дурust гӯям? мо албатта мехоҳам шумо дуруст гӯед. дуруст аст. бале дуруст аст нодуруст аст. нодуруст аст. ин тиру камон нест. ҳамон ҳафт рангу агар дар назар доштед ин тиру камон нест. Инҷа камон аст, тир аст. Ба фикри ман тапонча. тапонча аст. Барои он ки хуб инҷа дар маҷмӯъ овардааст ки тиру камон. Дар замони мо тирро дар хуб тапон меандозанд ва мепаронанд. ҳамчунин ҳамин мешавад тапонча. дуруст табрик мекунам. ин дуруст аст. тапонча аст. тапонча вазифаи он парондани тир аст ва оне ки дар тапонча истифода мебаранд. аҳсан. аҳсан. акси дигар расми нушро мебинем. бале нишона нишона дар куҷо ҳастин? фикр мекунам ки мушаке ки мушаки ба он мушак мо компютерро истифода мебарем. мушаки компютер. мушаки компютер. бале мушаки компютери аст. бале дуруст аст бале дуруст аст. хуб аз натиҷаи интиҳои шарти дуввум аз он 4 суоле ки пешниҳод шуд ба 2 суоли посухи дуруст додан ҳардуи дастаҳо бинобар ин як имтиёзӣ ба ҳардуи даста ҳардуи шуморо табрик мекунем вале аз ҳисоби умумӣ ҳисоб 2-1 ва бозам дастаи шер пешсаф аст. як қарсак ба ифтихорашон. аз рӯи тадқиқотҳои оморӣ шумораи аксҳое ки давоми 1 сония дар мо гирифта мешавад баробар будааст ба шумори умумии аксҳое ки ин сония давоми 100 сол дар асри 16 гирифта шуда будааст. бори дигар такрор мекунам 100 сол баробар ба 1 сония. агар шумо бовар мекунед ё не вале ин далел аст. ба хотири он ки шумори гирифтани аксҳо дар даврони мо хело ҳам зиёд аст бинобар ин мо ба хулоса кардем ки биёед шартҳои аморо аз аксҳо тартиб диҳем ҳам барои шумо осон ва ҳам барои мо. ин шарти севуми барнома аст ки ном дорад панди бузургон ва мо идома медиҳем.
дар ин шарт барои шумо панди форсизабонон ва ҳамчунин нафарони машҳуре ки дар саросари ҷаҳон ҳастанд барои шумо пешниҳод мешавад. Албатта ман нисфи ин пандҳоро мехонам, шумо бояд нисфашро идома диҳед, албатта ба воситаи аксҳо. Барои шумо 3 акс пешниҳод мешавад ва якеш инҷо дуруст аст ва дутои дигараш барои фиреб додани фикрҳои шумо. Дутои дигараш барои фиреб додан? Бале, барои фиреб додани фикрҳои шумо аст. Гурӯҳи паланг. Хуб. Омода ҳастед? Аз гурӯҳи шер шурӯъ мекунем. Абдуллоҳи Ансорӣ дар як замон гуфта будааст: бо халқи ҷаҳон магӯ ту рози дили хеш, дармон натавонанду ту. Марҳамат. Дармон натавонанд, ту бояд чӣ кор кунӣ? 3 аксро мебинем. як бор дигар такрор шунед. бо халқи ҷаҳон магӯ ту рози дили хеш, дармон натавонанду ту. چی می شود نتیجت؟ تو رنجور شدی. چرا میدونی در کجا هست رنجور؟ مثلا در عکس ها رسم رنجوری در کجا پیری است؟ هست. رنجوری در کجا است؟ من از فکر خودم گفتم که رنجور شدی. قبول میدارم رنجور. من امین نشانه‌ای که میبینید منم خیال رنجور است، زیق است. قبول است رنجور. آفرین. خوب. گروهی پلنگ. اگر زن مهربانی و نازکی نداشته باشد باید پیدا کند، آموزد و زن همیشه باید مهربان باشد. ولی اگر مرد داشته باشد همون مهربانی را باید چیکار کند؟ اگر مرد داشته باشد باید پنهان کند. عکسی که در مرد در تگی میز است، چیز است. دیوانه. برای چی باید پنهان کند؟ برای اون که پنهان کند مرد همه وقت در اویلا سرکلان است و وقتی که مهربانی خود رو با همسر خود کانترکت نشان میدهد و همسرش کانترکت از خود میرود. کانترکت نه خیلی میرود. برای همقدر با فکر من باید مهربانی خود رو نشان ندهد، مهربانی خود رو پنهان کند. واقعا هم این از روی مدنیت شرقیانه است. این به اویلاهای ما راست می آید. بنابر همین من قبول میدارم همچون درست. تبریک میکنم. خوب، گروه شعر. خاموشی حصار است که ما را از هزاران تیر بلا چیکار میکنه؟ در عکس ها چی رو میبینید؟ یک بار دیگر ببخشید. خاموشی حصار است که ما را از هزاران تیر بلا چیکار میگرداند، میدهاند. در کجا است گرداند؟ اما رها میکند. میخواب. نه. کدامش؟ دیم رسم. جوشن. خوب رسمی جوشن. یعنی میگرداند. در هر صورت قبول میکنم این جوشن حفظ میکند. بله، درست است. پندی دیگر. آنکه در راه آرزو شتابان است ادامه دهید. چی کار میکند وقتی چی ندارد؟ آنکه در راه آرزو شتابان است فرصتی چی را ندارد؟ کار دمگیری و وقتی که در راه آرزو حرکت میکنی فقط کار میکنی که به آرزوت رسی، وقتی دمگیری نداری. و فکر من رسمی که همون یک جای هست ساحل، جای عکسی دمگیری هوا. وقتی استراحت آفرین. ولی اینا درست است. درست است. خوب. آنکه در راه آرزو شتابان است فرصتی چی ندارد؟ فرصتی چی را ندارد؟ نه باز خیلی با جوبچان با من. اوا که استراحت پیش نظر اومدن، بحر زیبا، استراحت، آخرهای بهار است. همین چیزی که نمیدونی خواب کشید. ما جواب شدیم. یک بار که دیگهش کندین. آنکه در راه آرزو شتابان است فرصتی چی را ندارد؟ فرصتی شیشتن رو ندارد. با دوستان با همکاران. با همکاران با دوستان. نادرست؟
гуфтед ки як чизро намедонед хомӯш шинед мана акнун навбати шумо расид он ки дар роҳи орзу шитобон аст фурсати чиро надорад ҳакай худаш посух он ки дар роҳи орзу шитобон аст фурсати ғаму ғусса ва гирья карданро надорад. бале агар ҳамин як акс намебуд медонистед ё не бале хуб инак аз натиҷаи шарти севум нест ҳамон тавре ки мо пай бурдем боз ҳам ҳисоб мусовӣ аст 2-2 ва бо ҷамъи шарти аввал 3-2 пешсафиро аллакай заминаро аз шарти аввал гузоштанд вале ин маънои онро надорад ки шерон аллакай пешсаф ҳастанд дар шартҳои аввал агар шумо бо ҷамъи посухҳои дуруст аз як шарт як имтиёз мегирифтед дар финал шарт тамоман дигар гуна аст дар ин шарти барнома шумо бо посух додани ҳар як суоли дуруст метавонед як имтиёз гиред ин шарти барномаи мо ном дорад чӣ намерасад ва ҳар чизе ки дар ин аксҳо мо бардошта гирифтем як чизи муҳим аст ва шумо бояд ёбед ки он чӣ аст шарт фаҳмо аст қоидаи дигари ин шарт дар ин шарт пештар аз ҳама ҳозир ҷавоби лозим аст агар дар шартҳои аввал шумо аз рӯи навбат посух мегуфтед дар ин шарт ҳарчи садои баланд ба кор меояд рафтем дар аксҳо ки ва чӣ ҳастанд маҷмӯаи савдои пойтахт бале чӣ намерасад одамҳо намерасанд савдои ҳарфи и маҷмӯаи савдои пойтахт хуб боз чӣ аст ҳарфи и намерасад боз чӣ намерасад маҷмӯаи савдои пойтахт навад боз чӣ намерасад агар шумо яке дигараш маҷмӯаи бале як ҳарфи маҷмӯаи савдои пойтахт навад бале як ҳарсак рафтем хуб дар инҷо чӣ намерасад чаки мо гуфтем якум чаки ҳар дуи даста дар ҳар сурат як имтиёзӣ чаро ки ҳарду ҳам фикрро гуфтан мехоҳам вале иброз карда натавонистанд ҳар дуи даста як имтиёзӣ акси дигар дар ин ҷо бале рафтем бале ҳозир ҷавоб будан дар кор чӣ дар ин ҷо болои сар аст болои сараш нест бале болои сар аст ҳозир ҷавоб будан дар кор аст чӣ намерасад дар ин ҷо фонтан нодуруст об нодуруст гулҳо намерасад нодуруст дар ин ҷо вай намерасад сутунҳои чортаи дигар дутаи дигар аз қафес бале акси дигар дар ин чӣ ҷо намерасад вилкаш намерасад вилкаш намерасад вилкае ки мемонанд дар свет мекунанд бале ҳамун ду шохчае ки ҳаст намерасад хуб акси дигар чӣ аст ва чӣ намерасад дар ин ҷо дил намерасад нодуруст биниш намерасад биниш бале биниш бале шумо нав бедор шудед ки аллакай барнома тамом шуд хуб
хуб шарт чӣ гуна буд? беҳтарин буд Шавқовар. Соҳо шавқовар кам ба мо буд? имтиёз нададем мо ҳарф занем. ман гуфтам ки дар ин шарт ҳозирҷавобӣ лозим аст. Мо шуморо табрик мекунем, дар ҳамин давр шумо ғолиб омадед, вале дар ҳисоби умумӣ бозам гурӯҳи паланг ғолиб омаданд. шуморо табрик мекунем. ва инак ҳамон лаҳзае ки тӯҳфаатонро мо ба шумо тақдим мекунем. марҳамат, тӯҳфаи шумо питсаи итолиёвӣ. ин аз ои шумо аст. мумкина ҳаминҷо даварда шумо акс гиред ҳамин тӯҳфаатонро. хел хай маъқул шуд. маъқул шуду не ки иштиҳовар астанд. хоч дошта ман намехӯрам. хурдан дар куре. бинобар ҳаминам мо акс гирифтем, хоҷ дорад. акс гиред, ин тӯҳфаи шумо аст, барои дӯстону фарзандонатон дар хона нишон медиҳед. питсаё мо ҳам акс гирем мешавад. ин қадар талош кардам барои питса. ин ниҳояти кор нест. бо як питса масалан мо шуморо гусел намекунем. мо як имконияти дигар дорем. феълан ҷоми ҳушмандон муборизаҳо рафта истодааст ва мо ҷамъ карда истодаем беҳтаринҳоро ва беҳтаринҳо дар марҳилаи ниҳоӣ иштирок мекунанд ки он баргузор мегардад соли 2050. ҳатман ки иштирок кунед. мо шуморо интизор астем. инак андешаҳои шумо нисбати суолҳое ки пешниҳод шуданд нисбати рақибонатон, андешаҳои шумо. марҳамат. хуб суолҳо беҳтаринанд, лекин Ранҷир камтаранд. мо хоҳиш мекунем ки зиёдтар бошанд, чунки рақобат зиёдтар шавад. ҳамин даври охирон зиқ мо бехабар мондем ки ҳар як мо боварӣ надоштем ки ҳар як савол як имтиёз. имтиёз шумо мегирем. гуфтаҳои маро бовар накардед. мани барандаи барнома бо диққат бо ин қадар шуру шавқ гуфтам ки кӯшиш кунед аз ҳар як суол як имтиёз мегиред. барнома хеле хуб аст. хеле хуб ва рақобатам рақобати солим аст. фикр мекунам барои дӯстӣ мо бо варзишгарон фикр мекунам хеле хуб аст. дӯстои нав пайдо кардем, бисёр хуб аст. ҳатман ки мо баъди барнома питсаро мехӯрем. дар якҷоягӣ ба шумо бурдборӣ хонем. озурда нашавед. мо агар баъд соли 2050 мебинем ки рақибони шумо чӣ гуна баробар ана мо будем ие довоз метавонем. андешаҳои шумо. андешаҳои мо барнома хеле хуб буд, беҳтарин барнома. хеле барномаи хуб, вале ҳамин шарти охираш буд хеле ба мо маъқул шуд, дар ки дар ҳар як савол як холӣ медоданд, дар ҳар як ҷавоб. мо хоб будем, яке бедор шудем, буридем. хеле барномаи хуб. раҳмат. вале дар ҳар сурат дар шартҳои пешна фақат як имтиёз бартарӣ доштед. ин чандон ҳисоби калон ҳам набуд. дар ҳар сурат мо табрик мекунем ҳар дуи дастаро. воқеан ҳам шумо талош кардед ва мантиқе ки мо нағзакак ба андешаи худамон ки пинҳон кардем шумо ба осонӣ дарёфтед. ташаккур барои иштирокатон. ин барномаи ҳушманд буд. то ҳафтаи дигар муваффақ бошед.